ярмаркаҳои мактабӣ аз 1 август кушода мешаванд. Дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе аз 1 август ярмаркаҳои мактабӣ кушода мешаванд. Волидон метавонанд аз ин ярмаркаҳо либосҳои хушсифати ватанӣ ва дигар лавозимоти хонишро барои фарзандонашон бо нархи дастрас харидорӣ намоянд. Ярмаркаҳои мактабӣ аз 1 то 31 август фаъолият намуда, ҳамарӯза корро аз соати 9 оғоз хоҳанд кард. Ярмаркаҳои мактабӣ дар ин минтақаҳо ҷойгир шуданд: ноҳияи Исмоили Сомонӣ, дар мағозаи Истиқлол, Чеварони Лола, Гулистони Душанбе, кӯчаи Теҳрон 21, ноҳияи Шоҳ Мансур, дар кӯчаи Валаматзода 8, дар шафати ҳукумати ноҳияи Сино, маркази савдои Садбар, дар кӯчаи Айниси, дроб 5, маркази савдои Ховарон, дар кӯчаи Абуқосим Лоҳутӣ, 4 дроб 33, маркази савдои Гелос, ноҳияи Фирдавсӣ, дар бозори Корвон, Дунёи Нав, кӯчаи 50-солагии Тоҷикистон, дар фабрикаи насоҷии Тоҷик, текстилкомбинат, маркази савдои Ганҷина, Саховат, Панҷшер ва Файёз 2015, ноҳияи Сино, дар ҳудуди бозори Сафариён, паси автовокзал. Пардифен ҳаб ҳангоми дардисар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.